Ассалому алейкум рахматуллоҳи баракату бародарон ва хоҳарони азиз. Имрӯз дар дасти мо моҳномаи Ассалом бо дуруд аст, ки 1 сентябр мебарояд соли 2022 ва бо ин моҳнома мо имрӯз шинос мешавем ва кӯшиш мекунем ки ҳар моҳ ин моҳномае ки мебарояд ба шумо камтар дар бораи ин моҳнома маълумот диҳем. ва он шахсое ки мехоҳанд ки мақола нависонанд ки барои мардуми тоҷик ки дар қаламрави Русия зиндагӣ мекунанд фоидабахш бошад, шумо метавонед ба рақамҳое ки дар зери ин видео нависонда мешавад ба мо ирсол кунед. Мо кӯшиш мекунем ки дар ин моҳнома барораи мақолаҳои шуморо. Ассалом бо дуруд. ин як моҳномае ки дар тамоми шаҳрҳои Русия паҳн мешавад. қасди ин моҳнома маърифати забони тоҷикӣ, донистани забони тоҷикӣ, донистани идҳои тоҷикӣ, донистани масалан адабиёти тоҷик, донистани дин, урфу одат, ки мо аз урфу одати худ дур нашавем. Кӯшиш кунем ки фарзандҳои мо забони тоҷикиро донанд. Бисёре оилаҳо ҳастанд ки масалан падару модар забони тоҷикиро медонанд, фарзандҳо забони тоҷикиро фаромӯш кардагиянд. Ин як нуқс аст барои мо, барои тарбияи мо. ва ин моҳнома яке аз қасдҳои ин моҳнома он аст ки мову фарзандомон аз маърифату одобу урфу одати тоҷик дур нашавем. Ин як неъмати калон аст. ва дар саҳифаи якум табрикнома ва рӯзи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ки 9 сентябр аст, бо суҳбат аст бо Шарифхоҷаи деҳқон аз шаҳри Волгоград. дар ин моҳнома сухани муҳаррир, сухани мо аст ки дар бораи зарари забон, забонро агар одам эҳтиёт накунад, чӣ гуноҳҳо ба сараш мебиёд ва чӣ кору рафторои бад аз рӯи забон онро расонда метавонад. Масалан, соли нави хониш муборак бошад. 1 сентябр соли нави хониш. Чӣ хел бояд падару модар бо фарзанде ки синфи якум мерояд, чӣ хел бояд рафтор кунад, чӣ бояд насиҳат кунад. Ташрифи сайёҳон ба шаҳри Исфара, сайёҳати рӯзҳо ба Тоҷикистон афзуд. Ин як неъмати калон аст. Алҳамдулиллаҳ, худо ба ҳазор бор шукр ки сайёҳон имрӯз ба Тоҷикистони мо сайёҳаткунӣ мебиёянд. Масалан, ҳаракати қатораҳо аз Тоҷикистон ба Русия. Ин як неъмати калон аст ки барои аксарияти муҳоҷири тоҷик ин як сабукии калон аст. Паҳлавони ҷавон тоҷик аз Эквадор медали тилло овард. Алҳамдулиллаҳ. мисол дар бораи ин мақолаҳо мавҷуд аст. Мисол дар бораи адабиёт. Адабиёт, масалан, муаллифи ҳикоя Ҳусайн Воизи Кошуфӣ ки ҳикояи гунҷишк ва сусморро меорад ва ҳикояи моҳихорро ки дар масалан мавриди зиндагии ҳайвонҳо гуногун нависонда, зиндагии моро, одамҳоро дар ин ҷо овардагӣ аст. Мисол саҳифаи дин, имон ба рӯзи охират. мо имони худро чӣ кор кунем ки имони мо мустаҳкам бошад. Масалан, барои имонро мустаҳкам кардан одам бояд зикри худоро зиёд кунад, ибодат кунад ва бояд рафтору кирдораш ба ягон кас зиён набошад, ба ягон шахси дигар зиён нарасонад. вай мусулмон аст ё кофир аст. аҳамияти дуо. мисол аҳамияти дуо, дуо чӣ аҳамият дорад барои ҳар як шахси мусулмон. баъди ҳар як намоз мо бояд дуо кунем, бояд шукр кунем ки парвардигори мо ба мо ин қадар нози неъмат ато кардааст. масалан, дар саҳифаи шашум ҷамъият, мисол дар ин ҷо чойкаҳаку раҳдавак давои гурдадард. мисол дар ин ҷо чоҳкаҳак зверобой чӣ фоидаҳо дорад барои саломатии шахс ва гурдадард чӣ бояд кард ки ин алафҳоро хӯрда сиҳат шавад. Шарифхоҷаи деҳқон дар Волгоград. мисол ин суҳбатро мо бо ин бародармон гузарондем ва бародари мо дар бораи зиндагие ки вазнине ки дар Русия гузаронд ва чӣ хел ба муроду мақсад расид, дар ин ҷо нависта шудааст. мавзӯи рӯз ҳафтум саҳифа дар бораи худкушӣ. мисол дар давоми 6 моҳи соли равон аллакай 17 ҳолати худкушӣ марду зану ҷавон ба қайд гирифта шудааст. 17 та ба қайд гирифта шудааст. ба қайд нагирифта мо
теъдодашро намедонем. Ва бояд донем ки масалан ин як дарде ҳаст, ин дард метавонад ба ҳар як оила даст расонад. Ва бояд донем ки масалан одами худкуш чӣ дард дорад ва барои чӣ ин нияташ ҳаст. Дар ин ҷо масалан қарз боиси худкушӣ шудааст ё ишқ, ҳар хел сабабҳои гуногун, ҳар хел масалан қиёниҳои зиндагие ки ба мардуми мо меояд сабаби худкушӣ мешавад. Парвардигорро дуо мекунем ки ҳар яктаи моро дар паноҳаш ҳифз кунад. ва масалан дар саҳифаи 8 дар ин ҷо саволу ҷавоб аст. Он саволҳое ки шумо ба мо ирсол мекунед, мо кӯшиш мекунем ки дар ин саҳифа ҷавобашро нависонем. Масалан агар замони намозгузорӣ атса задӣ, чӣ бояд кард? Дар вақти намоз одам атса зад, чӣ бояд кард? ҷавоб: дар чунин ҳолат сухани алҳамдулиллоҳро бесадо, яъне хомӯш, беҷунбондани забон такрор бояд кард. Фатава Татархания. Масалан дар даруни дил алҳамдулиллоҳ мегӯяду халос. Ба забон алҳамдулиллоҳ гуфтан ҷоиз нест. Мисол дар ин мавридҳо он саволҳое ки шумо бар мо ирсол мекунед, метавонед ба воситаи ин рақаме ки телефонҳое ки дар зери ин видео аст ба ватсапи мо ирсол кунед. Мо кӯшиш мекунем ки дар ин моҳнома ҳамашро нависонем. ҷавобҳо аз китобҳои муътабари ҳанафӣ мазҳаб дода мешавад. ва ба шумо мисол хоҳиш аст ки шумо агар хоҳед ки ин моҳномаро дастрас кардан, дар тамоми шаҳрҳои Русия намояндагон мавҷуд аст. почтаҳои Россия ки дар Русия ҳастанд, шумо метавонед дар он почтаҳо ин моҳномаро дастрас кунед ва метавонед саволҳое ки ба шумо нофаҳмо аст ё саволҳое ки шумо доред ё пешкашҳое ё пешниҳодҳое ки шумо доред, метавонед ба рақамҳои мо нависонед. Мо кӯшиш мекунем ки ин моҳномаро беҳтар кунем якҷоя ва барои мардуми тоҷике ки дар Русия зиндагӣ мекунанд фоидабахшо иншоалло бошад ва барои ҳар яктаи мо муфид бошад. Валҳамдулиллаҳи роббил аламин.